намоиши китобҳои илмиву тадқиқоти монографияву рисолаҳо ва инчунин осори бадаии шоирони муосири тоҷик дар факултати филологияи тоҷик бо дастгирии кафедраи адабиёти муосири тоҷик ба намоиш гузошта шуд. Ин иқдом бахшида ба ҳафтаи илм ки аз ҷониби раёсати донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров эълон шудааст доир гардид. Ҳамчунин озмуни иншои беҳтарин дар мавзӯи ашъори лоиқ шералӣ ва беҳтарин хонандаи китобҳои лоиқ ҷамъбаст гардид. Сароғоз намояндагон аз раёсати донишгоҳ ва устодону донишҷӯён аз китобҳое ки дар факултет ба намоиш гузошта шуда буд дидан намуданд. аз шурӯъ карда аз донишҷӯён, магистрантон, докторантон, унвонҷӯён ва тамоми устодони донишгоҳ ба корҳои илмӣ ва пажӯҳишҳои тоза даст зананд ва дастур ва супоришҳову ҳидоятномаҳое ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба маҷлиси олӣ ва тамоми халқи Тоҷикистон ироа доштанд, ҳамин нуктаҳои меҳвориро дар амал татбиқ намоянд ва мо дар маҷмӯъ ҳамагӣ барои боз кардани ҷодаҳои рӯшани илм ва кашфи уфуқҳои тоза дар ҷодаи таҳқиқот муваффақ шавем. ва ман фикр мекунам ки тамоми садорати факултет, донишҷӯёни азиз, шогирдони азизи мо ҳамеша дар бари мо ҳастанд ва аз китобҳое ки имрӯз мо дар ин намоишнома муаррифӣ кардаему аз он баҳра мебардоранд ва ҳунарҳои дастии онҳо ба намоиш гузошта шудааст ки маҳсули дастони шогирдони азизи мо ба ҳисоб меравад. сипас номзади илмҳои филологӣ доцент Неъматҷон Файзуллоев дар мавзӯи китобҳои тозанашр ва ёдоварӣ аз эълон гардидани 20 солаи инкишофи илм ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён шудааст ҳарф зад. эълон гардидани 20 солаи инкишофи илм ба ҳамаи соҳаҳои илми тоҷик тааллуқ дорад. бинобар ин мо боз кӯшиш кунем ки дар соҳаи илмҳои гуманитарӣ ҳам дар соҳаи илмҳои ҷамъиятшиносӣ ҳам ба дастовардҳои назарраси илмӣ доир гардем. барои ин гурӯҳи устодоне ки дар ин ҷо ҳузур доранд ва дигар устодони мо имкони хеле хуб доранд ки бо шумо шогирдони азиз ҳарчи бештар кор кунанд дар роҳи фатҳи қуллаҳои илм ба шумо кӯмак расонанд. Робия Юсупова донишҷӯи бахши чорум буда дар намоиши ҳафтаи илм ширкат намуд. Дар суҳбат афзуд ки китоб манбаи илму дониш буда барои сайқал ёфтани дониши инсон ва васеъ шудани ҷаҳонбинияш кӯмак мекунад. мисол китобҳои бадеиро гирем барои боз ҳам бой ва ғанӣ гардонидани фикронии ҳар як инсон бисёрам кӯмак мерасонад. доир гардидани ин гуна маҳфилу чорабиниҳо дар ҳамаи факултетҳои донишгоҳи давлатии Хуҷанд идома дорад. мақсад аз доир гардидани ҳафтаи илм ин тарғиби ҷавонон ба китобу китобхонӣ ва муаррифии китобҳои тозанашри шоирони муосири тоҷик ба ҳисоб меравад. гузориши Саид Мухтор Саиданавар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.